салом дӯстони азиз, шоми ҳамат ба хайру шодӣ бошад ва айрӯи комментарияҳои шумо дар бораи мультикҳое ки ба забони тоҷикӣ перевод кардагем мо ва дар инҷа чандин студияҳо мультикҳоро перевод кардаган. Студияҳое буданд ки мақсад кӯчагӣ даштномо дошт, ҳақоратҳо дошт ва 551 нест. Мо танҳо барои лабханди шумо ба забони тоҷикӣ мекунем, камакак дурӯнашда намак мечошем, яъне камакак шӯхӣ карда мо яъне тарҷума мекунем бо забони тоҷикӣ. Ва бисёр савол кардем. Дуюм саволтон ҳамин буд ки ай куҷо мультикҳои кӯҳнатонро тамошо кунем. Ман инҷа дар мультикҳои кӯҳни мо дар YouTube ҳастай, фақат 5 минут шартнома кардагай Aki City Records. Мақсад аз наздик тамошо мекунем, мақсад 5 дақиқа када партофтагием. Ина мисол чӣ медорем? Плейлист. Мисол плейлисти ё паррандагони ба қар ё Шрек, мисол шефи кӯдакон медорем, плейлистш медорем. Аз якмш мемонем, худаш ба навбат 5 минути худаш як серияшра где-то 16 серия кардагем. Ина худаш автоматически рафтан мегирад. Ина мисол рафт, ина охираш вақте ки тамом шуд, поёни қисми 1 менависа, худаш дуюмш сар мешавад. Барои ҳамин вақте ки через плейлист мемонем, тамошо кардан шумо ба удобни мешавад. Бале. Ана бародарои азиз, ногуфтанам монад ки мара нависа ки ака дар канали худот бумон, мо канали худот тамошо кунем. Ман ягон мультик да ҳақ надорум партофтана, барои ки ин моли дига давлат ай. Мақсад моро ҳам жалбат мезанад, ҳам каналомонро маҳкам мекунанд. И акмал шартнома кардагай, амурам 5 минут вай додаган шад, доступ додаган. Ин 5 минут метавонам мепартоем. Ами Aki City Records медроен. Ҳама мультикҳое ки мо перевод кардагем ҳасту 5 минут худаш дубибадом ина чиқари акмал гуфт. Чӣ кардагай? Баъд и мультфилми нава метавонед дар Telegram канали City Records TG тамошо кунед. Силкаша бод дар таги видео мемонед, мебинед чизи нава дар онҷо метавонед тамошо кунед. Дар ҳамин видео дар таги комментария ҳам силкаи ҳамин канала мемонам, ҳам City Records Telegram канал дорад, City Records TG ҳаста. Мультикҳои нава аянам Telegram пурраша тамошо карда метавонед шумо. рӯзои наздик тайёр кишид дар Telegram меравад. Шумо бидонед подписатсия кунед дар City Records TG. Ва бародарои азиз, ман чӣ гуфтанем? ҳама мультикҳоро ай YouTube 5 минут тамошо кунед ва каналҳое ки масалан City Records ҳастай бидроен дар Telegram, иншоалло рӯзои наздик бошам тамошо мекунем. Боқи сарбаланду хонобод бошед. Чӣ гуфтанем? Сарбаланд бошен бачаҳо. Ба як чиз дига гуфтанем ки мультикҳое ки пеш соз баромадагӣ буд, қатори мультикҳои худмо, мисол DJ Aladdin карда буд ку Мансур Нигматов барои лухтак, ҳамирам дар ҳамин канал ҳаст ва Кунфу Панда якум қисм, бале, дар ҳамин канал ҳаст. Мақсад метавонем ки ҳама чиза дар инҷа тамошо кунем. Зиндаву хонобод бошед. Танҳо барои он нафарое ки мультика дӯст медорану пайгири мультика майна комментария данависед, ман пешниҳод кардам ба шумо. Худоёр мададгортон, зинда бошед.